ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, нафароне ки дар канали мо обуна нашуданд, ҳатман обуна шавед. Нашуд реклама дар боло рақам буда, занг занед, ҳатман кӯмак мерасонем дӯстон. Хонаи навбати мо ана ҳамин хона аст дӯстон. То охирша тамошо кунед. ассалому алайкум бародарҷон, ин видео имрӯза иминой барои касалиҳои мардона ва занона мешавад. Барои хинки васпалин простатит мардонагиро бақувват кардан, муҳлати анхобара зиёд кардан, бародарое ки бефарзанд танқисӣ мекашед, инчунин простатит, мужская сила ва цицит. Мана ози ин барои шахсоне ки дар вақти хобашон пешоб мекунанд, худашон хабардор намешаванд, зан, мард ва кӯдакони хурдсол ҳам мумкин аст хӯрдан ва инчунин мана кучала ҳаст барои касалиҳои бронхит, туберкулёз, ревматизм, буғумдар, арабский орех барои бефарзандон ки танқисӣ мекашанд ва инчунин женский здоровье. Метавонед аз ширкати мо дастрас кунед. Хонаи навбати мо ана ҳамин хона аст дӯстон. Хона қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур, 7 километр болои бозори Ховарон дӯстон. Ана остановкаи мебинед, автобусои 37 анам ҷамъан мекунанд. Ина ҳамин хона аст дӯстон, ана ҳамин хона аст. Тараф аз агар равен аз тарафи Сесотиқо 9 километр мефурен дӯстон. Аз ин тараф аз тарафи Шашсотиқо 7 километр. Инҷо Шашсотиқо аст дӯстон. Ноҳияи Шоҳмансур 7 километр бозори Ховарон боло. 6 сотиқ замин, канализатсия централни, 5 дар хона. Ози медароем, полни маълумоти хонаро нишон медиҳем дӯстон. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Як чайлоби калон дорад, ангур. Хона ду ошона аст дӯстон. Тарафда ҷои ҳезумхонаву чираш. Ози медароем, пол нишон медиҳем. Хонаро ремонт кардагианд, ремонти свежай, зиндагӣ кардагӣ нестанд. хуб, аз тарафи лестница ҷои гардироб, ҷои патинкамонак дӯстон, таи лестница дар якум ошона ду дархона ростак як душевой калон мешавад, полни кафе, як термикскара, стиралка, унитаз. Ягон чиз кор фаҳмидагӣ нест дӯстон, ҳамаш нав аст, свежа. Як кресло, уголок, кухонный гарнитур, холодильники нав. На дӯстон, обша мебинем на хориш. Оби шаҳрӣ аст, аз Сесотиқо гирифтагианд. Оби ина газшам свежи нав. Пол якум дуюм ошонамаш ламинат, якум хона. Ду туриза аз тарафи пушти хона. Дарҳо бо даборҳояш. Дуюм хона. Ҳама чизи чораҳош места дӯстон. Мебарем ба дуюм ошона. хоб, дар дуюм ошона як холи калон, як вариант бигем. Тризо аз тарафи пеши ҳавлӣ, як хона, ду хона, се хона. Якум хона, хоно ҳамаш калон, даро ҳама як фирма.
ду хона пишти бино аст дӯстон. biz ба ҳавли фаромада навор мегирем. сеюм хона рух ба криша. об проблема нест дӯстон, обш нишон додем. Як бучка я просто ҳамхи мондаган ҳозир обша соз кардаган. ҳамин биное ки мебинем 10 ба 8 аст дӯстон, 170 квадрат. якчанд намуд дарахтҳои мевадиҳанда, сев ва дигарҳо, як ангури калон. аз ин тараф як гуфтем ки канализатсия дорад дӯстон, центральная канализатсияш. аз ин тараф як ҳоҷатхонаи калон беруна ва як ҷои склад бигем. инҷо ҳам калон аст, метавонем ки летни кухня кунем дӯстон. ҳама шӯба задагай домон ва як ҷои ҳезумхона, дедонхона мешавад. ин инҷа боғш дӯстон. инҷа пишти бинорам дӯстон, турбои канализатсия. хоб як бор дигар такрор мекунем дӯстон. хона қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур, 7 километр болои бозори Хуварон, 6 сотиқ гоҳ дӯстон. 6 сотиқ замин, канализатсия централни, 5 дархона, 2 дархона дар якум ошёна, 3 дархона дар дуюм ошёна, 170 квадрат обши 2 ошёна дӯстон. об проблема нест, светҳои шаҳрӣ. нархи ин хона дӯстон 1 миллиону 250 ҳазор сомон муомила дорад. ба курси доллар 118 ҳазор доллар, ба курси рубл 7 миллион рубл мешавад дӯстон. муомила дора. занг мезанен. номерои соҳибмулк 003 22 09 01. ана ҳамин номеро дар занг мезанем. ватсап ҳаст. маълумоти пурраи хонаро медиҳанд дӯстон соҳиби хона. хуб, раҳмати калон бо мо бимонед дӯстон. хонаи пеши душанберо арзон барои шумо ба навор гирифта мемонем дӯстон. раҳмати калон барои диққат.